ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хонаҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи рӯдакӣ, аз шаҳри бохтар, аз шаҳри душанбе, аз тарафҳои шаҳри кулоб, хоб территорияи рӯдакӣ, ваҳдат, ҳисор, дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам квартира ҳастанд, ҳам хона, ҳам дача ва ҳам замин. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, срочна. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насте ки аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 129 сомону 50 дирам. навора сар мекунем, маърамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. компания яка бекзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд, ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб, дута рақам дорад ки ҳар рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда мебаранд. чанд мошинои люкс доранд, ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. таҷрибаи кори 10 сола, компания боварӣ, компания яка бекзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷӣ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд, ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, чистона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маърамат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамоати Зайналобод, деҳаи Дарёбода, ҷойи беҳтарин. больниса, мактаб, идора, масҷид, магазин ҳамаш дар пешаш. ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Зайналобод, деҳаи Дарёбода. 7.5 сотиқ мегад замин маҳсулот аст, яъне ки қариб ки 8 сотиқ аст. обшим 4 дархонаи калон аст, бо калидораш карди 4 дархона обсведа аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, хона проектҳои нав карди ҳамаш ремонт дорад. хона бениҳоят кушод аст, яъне метавонед ки дар инҷа тақсим карда ду оила зиндагӣ кунед. хоб, хона мегад дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 520,000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. инчунин ҳуҷҷатош 100% аст. ремонтҳои беҳтарин, кухни гарнитур, термос, обсвет ҳамаш ҳаста. хона беҳтарин проект, беҳтарин сифатҳои алокати, ҳамаш сифати алокати ремонт кардаги хона обшим зур. дарахтони навниҳол ва дигар намуд шудаги рӯи ҳавлӣ шебен, гирдаш маҳкам, бо хали ҷои обравахшам кардаги аст. якум рақамош рақамои мегафон дасти Тоҷикистон аст, дуюмаш рақамои Россия, WhatsApp дорад. ҳар рақамошон кор мекунанд. ина ҳам суратҳои хона ҳаст, ҳам видеои хона ҳаст. метавонед тамошо кунед ба ҳазур, баъд дами яка занг занед ва дӯстони азиз, нашод сумуш боз муомила дорад. хоб, боз мегӯем ки больниса, мактаб, масҷид, идора, мағозаҳо дар пешаш ҷои беҳтарина мегӯяд, ягон мушкилӣ надорад. маърамат, бо занг занед арзон ва муомилаи хубам дорад. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар 9 микрорайон уфтагӣ аст, назди беморхонаи Рано Ғафурова. духонага квартира ҳастае ки дар 5 мошина қарор дорад, 38 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. шаҳри Кулоб дар 9 километр, хоб 9 микрорайон дӯстони азиз, назди беморхонаи Рано Ғафурова. хона дар назди роҳи калона мегад, обсветш позитсияни аст, обшим ҷои беҳтарин ремонт дорад. дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ, ки бо муомила мешавад. дӯстони азиз, харидор дар ҳамин рақамо поимода занг занем. кадомида ки аз Кулоб лозим бошад, маърамат занг занед, хона тайёр. ва агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотша дар аввали видео ки буд дар ҳамон рақамои WhatsApp рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед. гузорам дӯстони азиз, ва навора то охираш тамошо кунед. аз шумо хоҳиш ки силкаи навор дар кадом сайт метавонед силкаша поделишаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон, яъне поёни корвон мости Чимтепада. 4 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки обу ва свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Хонаи дуошона аст дӯстон азиз. хоб 3 дар хонаи калон, кухнӣ, ҳаммом дуруст шуда астае бо таъмири замонавии таъмин астае ва ҳуҷҷатош 100%. хоб дурунои хона хай калон аст, метавонед ки шумо тақсим карда бо мақсад ки чандта кунед. хоб тораи калон мегӯяд ҳамагӣ 300 метр мегӯяд роҳ аст, ҷои беҳтарин об свет чанд мегӯяд пастиянӣ ҳастае. шаҳри Душанбе, поёни корвон, пости Чимтепа. нархи хона срочна аст дӯстон азиз 380 000 сомонӣ аст бо муомила доштае. 380 агар харидор бошад омодабина мега мақсад муомила мекунем. Барои чиз саволе ки дорем аз рақамҳои поёнбода дӯстон азиз гирен ва аз кадом территория ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед ба хотири меҳнатҳои мо дӯстон азиз, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, хоб пеши мактаби Аҳмади Дониш гуфтагӣ аст тарафи Табризда. Духонага квартира астае ки дар 8 ошона қарор дорад, доми 9 ошона астае, 51 квадрати метрае. хоб шкатур кардагӣ астае, кори электрокиш кардагӣ астае, шпаклёвка кардагӣ астае, падъабой тайёр аст дӯстон азиз. хоб лифтам мега дорад. дар тирезаҳош мега часпондагӣ астае, хай баъзе кориш бо мондагиае. нархи квартира мегӯяд 175 000 сомонӣ аст дӯстон азиз, бо хай қачон муомила мекунен. рақамошон мегафон аст 175 000 сомонӣ, шаҳри Ваҳдат, пеши мактаби Аҳмади Ҷониш, тарафи Табриз. Духонага электрики корош ҳамаш кардагӣ астае, мақсад дар навор ҳамаш маълумае. хоб ина бароба занг занед, чӣ саволе ки доред ай худашон гиред, фақат дӯстон азиз фақат харидори аниқ мега, суми холи алиш палиш намешавад, метавонед дига маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, лаби роҳи Қурған ва Калхозбод дӯстон азиз, ки дар раҳи Виён гуфтагӣ аст, лаби роҳ да об ва свет ҳастае. хоб 5.5 сотиқ замин астае ки 4 дар хона кардагӣ астае дӯстон азиз, ки хоб об светш ҳастае, мақсад ки фақат мегзаронед ғишти пухта карди омода аст, хонаи навсох. хоб лаби канал да мега соҳиб бош. 4 дар хона подвал дорад, 5.5 сотиқ замин, лаби канал, нархаш 205 000 сомонӣ аст дӯстон азиз, бо муомила доштае. хона коробка, мақсад ки фақат дари тирезаи шкатурам хеле коромондагиае, болош пӯшондагӣ аст, ҳамаи дига проектош ҳастае. хоб 205 000 сомонӣ мега бо муомилаи аниқ мега соз мекунем. рақамошон мегафон аст, кадомида ки аз территорияи шаҳри Бохтар, Виён хона ки лозим бошад, маромад метавонед занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. айпост мегӯяд то хонара мегӯяд 400 метр мега роҳ астае, яъне ки пеши корвон айпост 400 километр поёни ки Чимтепада, поёни корвон. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ астае ки бо об свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, ремонтҳои беҳтарин ва давроза часпондагӣ аст дӯстон азиз. 2 хона ва веранд, ҳаммом, ошхона ҳастае. хоб нархи хона мега 255 000 сомонӣ аст, мега соҳиб бош, бо муомилаи хубам дорад. ина рақамҳои тиселиш аст аз поёни корвон 255 000 сомонӣ, 2 сотиқ замин, 2 дар хона карди калон хобо муомила доштае. барои чӣ саволе ки чӣ маълумоте ки мехоҳед фаҳмидан дар рақамҳои поёнбода занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марҳамат дӯстон азиз, рӯи ҳавлиш ҳамаш кафе тоғрӣ кардагӣ марҳамат. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипрозент дӯстон азиз, Гипрозент Тоҷиронда, бинои нав. духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад, 54 квадрати метрае, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хона мегӯяд дар 4 ошона астае, дар назди Каласавойда мебошад мегӯяд. хоб нархаш 350 000 сомонӣ астае, бо муомила дорад, ремонтҳои беҳтарин, ҳамаш тайёр. Гипрозент Тоҷирон, бинои 4 ошона дӯстон азиз, дар 4 қарор дорад, назди Каласавойда, ҷои беҳтарин, ҳама чӣ дар наздикиша. ин ҳам маълумотша соҳибаш наистае. агар ки ба шумо ки маҳқултон бошад, 350 000 сомонӣ астае, бо муомила дошта метавонед дар рақамҳои поёнбода занг занед. хоб шумо дам агар ҳамхали квартираи, заминаи, мошинаи, хонаҳаи, дачаи чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотша дар мо рӯй кунед, мо реклама мекунем.
лайка фаромӯш накунед, гузоред албатта. ва дӯстони азиз, силкаи навори моро дар имо, ватсап, телеграм, тикток дар ки ҷо метавонед силкашро падисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Раҳимда. дӯстони азиз, нагуфтем ки чандхонага ҳастае соҳибаш, ранги духонага тофтесае дар чори мошина қарор дорад, 42 квадрати метре. бо хахтон аниқ ранги духонага тофтесае мумкин зиёд бошад. духонага дар чори мошина 42 квадрат, хобоб, свет мегӯяд пастиани таъмин аст ва газам дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, поёни Корвон, кӯчаи Раҳимда, Раҳим нав. хоб квартира мегӯяд дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ҳастае, бо савдо доштае. дар имзои навори мо хайби бисёр квартиро аз Душанбе аст. ба шумо вибри бисёр аст. кадомеша ки маҳбуб карда бошен, занг занед, чӣ саволе ки дорен аз худашон пурсен. хоби квартираи навбатии мо 260, рақамош 918. хоб кадомеш буда маҳбуб боша, метавонед занг занед, чӣ саволе ки дорен ай соҳибош гирен. фақат лайка фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар. хоб дӯстони азиз, дар тарафи текстил гуфтагӣ ҳастае соҳибош. якхонага квартира ҳастае ки агар ки хоҳем муки духонагаам карда метавонед. дар панҷум ошона қарор дорад, 48 квадрати метре. хоб бо об светш мега ҳастае 48 квадрата мега соҳибош. пеши текстил як ҳуҷрага айни ҳол метавонед ки тақсим кунем. нархаш 150 000 сомонӣ аст. нархи ахирон шуд, дига арзон намешавад. коробка 150 000 сомонӣ, нархи ахирон шуд, дига мегар 1 сомон арзон намешавад. хоб доми нав астае, текстил, шаҳри Бухта, текстилда, тарафи текстил. хоб ин рақамошон астае мегафон. кадоми шумода ки мақсад маҳқултон бошад, занг занед, чӣ саволе ки дорен ай соҳиби нархи ахиронш ҳамин саволтона ҳам якада тиене ки нархи ахирон мега дига арзон намешавад, мега аниқ беҳуда нороҳат накунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ ҳастае баъдрон ки қарор дорад дар ноҳияи Чорбоғ, дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ, хоб кӯчаи Оғулда. 4 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки як дар хона кардагӣ ҳастае ки як дар хонаи 4 ба 8 ҳастае, баъдрон ки заминаш 4 сотиқае. хоб гирди ванаш мега бо сменблокати маҳкам астае ва ҳуҷҷатам дорад. нархаш мега 45 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, бо харчон муомила мекунед. хоб ин рақамош аст, рақамои мегафони соҳибош 45 000 сомонӣ, территорияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ, маълумотои пурра ва аниқ аз худашон як дона сурат дошта, амира фурӯшда монда як дона суратча. марҳамат, дигар маълумотои пурра ва аниқша аз рақамои поёнда беред то қасуми холи алиш намеша ҳуҷҷат дошта. ва шумо дам агар ҳамхали хонаи заминаи квартира чизе ки барои реклама кардан боша, метавонед рӯи кунед, мо реклама мекунем. хоб ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.